Маҳина Баротова хонандаи синфи нӯҳи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37-и шаҳри Турсунзода мебошад. Бори аввал аст, ки мехоҳад дар ниммарафони байналмилалии Душанбе иштирок кунад. Аз ин хотир ин саҳар аз шаҳри Турсунзода ба Душанбе омад. Падараш низ ӯро ҳамроҳӣ кард. Аввалан саломамро мерасонам. Ман хонандаи синфи нӯҳи муассисаи таҳсилоти рақами 37 шаҳри Турсунзода мебошам. Ман дар ин мусобиқа якумин маротиба аст, ки иштирок мекунам. Ман бо дастгирии мураббиям ба ин мусобиқа ширкат варзидам. Мураббӣ рай кардан, ки сухан кардан, чӯка кунем, давидан. Мо гуфтем, хаб, майли, боварӣ доштед, хаб, боварӣ доштем ман. 17 апрел бахшида ба рӯзи пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон 11-умин ниммарафони байналмилалии Душанбе баргузор шуд. Дар маросими кушодашавии ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар масъулони соҳа иштирок намуда, зимни суханронии худ зикр намуданд, ки ин марафон бо мақсади устувор намудани робитаҳои ҳамкорӣ бо бародаршаҳрҳо ва шаҳрҳои бо Душанбе ҳамкории судманди иқтисодию иҷтимоӣ дошта, дар асоси татбиқи нақшачорабиниҳои амалисозии дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Дар мусобиқаи мазкур беҳтарин варзишгарон аз кишварҳои Россия, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Афғонистон, Эфиопия, Бразилия ва дигар кишварҳо дар маҷмӯъ 130 варзишгари касбӣ иштирок намуданд. Мақсад аз ташкил баргузор намудани марафони байналмилалии Душанбе ин пеш аз ҳама мустаҳкам намудани риштаҳои дӯстӣ, тақвият бахшани ҳамкориҳои дуҷониба ва боз ҳам баланд бардоштани ташаккули тарзи ҳаёти солимбари миёни наврасону ҷавонон баргузор гарда истодааст. Ва дар ин нимарафони байналмилалӣ ҳузури давлатҳои бародаршаҳри Душанбе ва давлатҳое, ки аз самти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ бо шаҳри Душанбе ҳамкорӣ зич доранд, даъват гардиданд ва иштирок доранд. Ва гуфтан ҷоиз аст, ки дар нимарафони байналмилалии Душанбе бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ғолибон бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. Ва дар ин самт баҳри боз ҳам ҳавасмандии ҷавонону варзишгарон ба ин намуди варзиши сабук, ки ҳамасола дар шаҳри Душанбе, ки нахустин мусобиқаи байналмилалӣ аст, ки аз ҷониби ассотсиатсияи марафонҳои байналмилалӣ пазируфта шудааст ва ҳамасола баргузор карда мешавад, ин боиси дастгирӣ ва сарфарозии ҳар як мардуми шарифи Тоҷикистон мебошад. Марафони 11-уми байналмилалии Душанбе кушода эълон мегардад. Дар баробари варзишгарони касбӣ ҳамчунин сокинони касбу кори гуногун дар марафон иштирок намуданд. Ниммарафон аз назди боғи шаршараи пойтахт оғоз гардида, варзишгарон масофаи 21 километрро тай намуда, ба назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ расиданд. Тибқи оморе, ки санаи 16-ме, ки дар ин ҷо комиссияи мандатӣ кор намуд, беш аз 200 нафар варзишгарони хориҷиву дохилӣ номнавис шуданд ва дар оғози чорабинӣ беш аз 3500 нафар ҷавонону варзишгарон ва дӯстдорони ин навъи варзиш фаро гирифта шуданд. Миёни мардон аввалин шуда ин масофаро дар давоми 1 соату 5 дақиқаву 14 сония Шоҳрух Давлатов аз Ӯзбекистон тай кард. Шоҳрух маротибаи дуюм аст, ки дар ниммарафони Душанбе иштирок дорад. Манам имрӯз ниммарафон, Душанбе ниммарафонда иштирок кардам. Манам имрӯз, Худоро шукр, якум ҷой гирифтан насиб кард. Ман ин ниммарафонда дуюм бор иштирок кардам. Якум бор 2018 сол ҳафтум ҷой гирифта будам. Ай ҳафтум ҷойда гирифтам, пас омада O'zbekistonni худам мӯл машқҳо карда, мана имрӯз якум ҷой гирифтан насиб кард. Зинаи дуюми ифтихориро даванда аз кишвари Эфиопия Ҷилма Тилаҳом аз худ кард. Ҷилма 21 километрро дар 1 соату 6 дақиқаву 37 сония тай намуд. Ман Ҷилма Тилаҳом ҳастам. Азбаски имшаб ба Душанбе дер расидам, хоб накардам, аз ин рӯ хеле хаста будаму ҷои дуюмро ишғол кардам. Шаҳри Душанбе хеле зебо аст. Марафон дар сатҳи хуб гузашт. Good marathon. Мақоми сеюмро миёни мардон намояндаи Қирғизистон Адлет Қиштаубеков соҳиб гардид. Сейчас пробежал третьим. Всем желаю успехов, удачи всем. А, здесь я третий раз бежал. Хорошая трасса, хорошая организация. Здесь классно все. Се варзишгари тоҷик, Ғайрат Одинаев мақоми чорум, Азамат Давлатов мақоми панҷум ва Меҳроб Одинаев зинаи шашуми ифтихориро соҳиб шуданд. Аввало, ассалому алайкум. Ман омӯзгори Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмӯмин Раҳимов мебошам. Имрӯз дави Душанбе баргузор гашт. Ман ҷои чорумро ишғол кардам. Рақибомон хеле нағз буданд. Мо якум бора неста, ки дави ниммарафони пойтахт хеле бисёр иштирок дорем. Солҳои аввал ҷои шашум, ҳафтум ишғол карда будам, имсол ҷои чорумро ишғол кардам. Тайёри хеле хуб, нағз будам. Пеш аз ҳама, ҳамаи мардуми шаҳри Тоҷикистонро ба рӯзи пойтахт, яъне ба рӯзи шаҳри Душанбе табрик мегӯям ва аз он ҷумла тамоми иштирокчиёни мусобиқае, ки имрӯз дар ин ҷо давида истоданд, онҳоро низ табрик мегӯям ба рӯзи пойтахт. Ва ман Амонбек Неъматуллои, 60сола ҳастам, иштирокчии якчанд мусобиқаҳо дар 30 шаҳри Россия, дар Республикаи Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ҳастам ва аслан машқҳои ман дар кӯҳҳои ноҳияи Айнӣ мегузарад. Ва имрӯз ман дар ин мусобиқа иштирок кардам, кайфияти бисёре гирифтам ва бо ҳамин синну солам дар ҳамин мусобиқаро дар 1 соату яъне 46 дақиқа тай кардам ва ман аз ҳамин масофаи тай кардии худ розӣ ҳастам. Ва ба ҷавонони Тоҷикистон яъне муроҷиат карда мегӯям, ки ватандӯст бошанд, ватанро дӯст доранд. Дар баробари мардон инчунин бонувон низ дар ниммарафони Душанбе иштироки фаъолона доштанд. Миёни бонувон масофаи 21 километрро аввалин шуда ғолиби бозиҳои осиёгӣ Дарья Маслова аз Ҷумҳурии Қирғизистон тай кард. Ин бонуи қирғиз хатти ниҳоиро дар 1 соату 12 дақиқа тай намуд. Дарья маротибаи сеюм аст, ки дар ниммарафони Душанбе иштирок карда, сазовори мақоми ифтихорӣ мешавад. Ну, подготовка по моему самочувствию была хорошая. И, ну, трасса тоже была тяжелая, но такая она нормальная, я бы сказала. Ну, я заранее уже посмотрела, что конкурентов, ну, конкуренты есть, но я не могу их недооценивать. Все конкуренты, они как бы все на своем уровне бегут. Ну, я бежала на результат. Я бежала на результат. Мои достижения: я чемпионка азиатских игр, Сейчас готовлюсь на Олимпийские игры в Токио. Сюда я приехала уже третий раз. Трассу уже знаю, была подготовлена. На Иссык-Куле мы в Кыргызстане готовимся к этой трассе уже заранее. Погода была тоже хорошая. И состояние тоже уже было самочувствие классное. И я рекорд трассы сделала час 12:02. Еще здесь так никто не бежал. Поэтому, ну, так вот. Победу посвящаю к празднику этому. Спасибо организаторам, что нас встречают, что нас кормят вкусно очень. Ну, так вот. И я посвящаю свою победу этому празднику. Гришина Вероника аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон барандаи ҷои дуюм гардид. Меня зовут Гришина Вероника, я из Узбекистана. Первый раз участвую в этом марафоне. Мне очень все понравилось, особенно была хорошая сегодня погода. Достопримечательности очень красивые, мы бежали. Очень было уютно здесь. Так что все прошло отлично. Я заняла второе место. Трасса была немножечко сложновата, конечно, но есть свои горочки, есть свои спуски, так что очень было интересно бежать. Ну, сложновато, но мы справились. Зинаи сеюмро бошад Ғафурова Зулҳиҷа аз Тоҷикистон соҳиб шуд. Зулҳиҷа дар баробари ин ки корманди ҳифзи ҳуқуқ мебошад, инчунин пайваста ба варзиш машғул мешавад. Ин бону аз он меболад, ки тавонист дар миёни ин қадар варзишгарони муваффақи сайёра соҳиби медали биринҷӣ шавад. Тӯли 2,5 сол аст, ки дар дастаи таъиноти махсуси милитсия кор мекунам. Аз он ҷумла дар Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ таҳсил мекунам. Имсол соли охирони ман аст, ман имсол тамомкунанда ҳастам. Дар он ҷо Шоҳимардонов Хайрулло якум устоди ман, ки мисол ман соли 2016 машқро дар пеши он кас сар кардам. Баъди он дар Душанбе дар пеши Расулов Ҷамшед машқамро давом дода истода ҳастам. Якум бор аст, ки ман дар ниммарафон иштирок мекунам. Миннатдории худамро ба устодон ва ҳамкасбоне, ки маро дар ҷои кор интизор ҳастанд, яъне роҳбаронам, яъне мисол ҳамкасбонам маро интизор ҳастанд, ташаккури худамро бар онҳо мерасонам. Ният дорам, ки боз аз ҳинда пештар бо кору фаъолият кунам дар варзиш. Ман хоҳиши зиёд дорам, ки чемпиони ҷаҳон шавам. Хурсандиовар аст, ки дар баробари ҷавонон ва калонсолон дар ин мусобиқа хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи кишвар низ аз худ маҳорати воло нишон доданд. Маҳина Баротова дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 шаҳри Турсунзода таҳсил мекунад. Ба сину соли худ нигоҳ накарда, ӯ дар ниммарафони байналмилалии Душанбе зинаи чорумро соҳиб шуд. Сазовори ҷои чорум гардидам. Аввалан миннатдории худро ба мураббии худ Мирзоев Ҳайталӣ мерасонам. Ман бо дастгирии он кас, бо дастгирии падарам инҷо омадам. Хурсанд аз он ҳастам, ки дар ин дави пойтахт иштирок варзидам, сазовори ҷой гаштам. Ма хурсандем, ки ман ҷо гирифт, якум бор аст. Мо боварӣ доштем, ха мегирад ҷо, ха боварӣ доштем ман. Ман худам боварӣ надоштам, ҳама аз ман боварӣ доштам. Бо мақсади дастгирии варзишгарон аз ҳисоби маблағҳои фонди рушди пойтахт барои ниммарафони мазкур 493 049 сомонӣ ҷудо гардидааст. Ёдовар мешавем, ки шурӯъ аз соли 2010 ҳамасола дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи пойтахт, ки шанбеи сеюми моҳи апрел таҷлил мегардад, ниммарафони байналмилалии Душанбе баргузор мешавад. Ниммарафони байналмилалии Душанбе мақоми баланд дошта, ба тақсимоти мусобиқоти Ассотсиатсияи байналмилалии марафонҳо ва давҳо дар масофаҳои дур шомил карда шудааст. Маросими ҷамъбасти 11-умин ниммарафони байналмилалӣ, бахшида ба рӯзи пойтахт, дар майдони 800-солагии Москав баргузор шуд. Дар маросим намояндаҳо аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар масъулону меҳмонони фахрӣ иштирок доштанд. Дар суханрониҳо ҳамаи меҳмонҳо ва ғолибони марафони байналмилалии Душанберо табрик гуфта, дар интиҳо ғолибон ва нафароне, ки мақомҳои ифтихориро соҳиб шуданд, бо диплом ва ҷоизаҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд.